шаби гузашта як дӯстам аз Ҳолланд ба ман занг зад ва гуфт: ту зиндаӣ? ман гуфтам: бале, зинда ҳастам. Вай гуфт, ки 4 нафар сайёҳи велосипедронро куштанд, ки 2 нафарашон аз Ҳолланд ҳастанд. ман худам ҳам ин хабарро дирӯз шунидам. ман аз Эрон ба Тоҷикистон омадам ва мехоҳам баъд ба тамошои бадахшону мурғоб ба Чин сафар кунам. ман баъди шунидани ин хабар аз идомаи сафарам даст кашиданӣ нестам ва бо велосипед ба Помир хоҳам рафт. баъди шунидани ин хабар ман дар ҳолати шок будам. бисёр ғамгин шудам. фикр кардам ва метавонистам ба ҷои онҳо ман бошам, чунки пас аз 3 рӯз ман ҳам ба он макон меравам. то имрӯз ман ҳеҷ гоҳ эҳсоси хатар накардам. ман барои рафтан ба Помир наметарсам. ман бисёр мутаассиф ҳастам аз шунидани ин хабар. хабари ташвишовар ин аст, ки ҳатто ронанда аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. аслан ман аз ин чиз наметарсам, чун ин хел ҳодисаҳо ҳатто дар олмон ҳам метавонад рух диҳад ва истодани ман дар Душанбе ва нарафтан ба Бадахшон ҳалли мушкил нест. Тут такие края красивые, это невозможно один раз в жизни, даже не один и несколько, обязательно надо проехать, увидеть это все. чунин гӯшаҳои зебое аст, ки надидани он гуноҳ аст. На танҳо як бор, балки чандин маротиба рафта онҷоро дид. одамон ҳар хел мешаванд. чунин ҳодисае ки рух дод хоси ин миллат нест. одамон дар ин ҷо хеле хуб ҳастанд ва ба мо хеле ҳалим буданд. ба мо хӯрок доданд, ба мо ҷои хоб доданд. дар бораи Тоҷикистон қиссаҳои ҷолиб нақл карданд. инсонҳои хуб олӣ ҳастанд. фарҳанги меҳмоннавозӣ доранд. аммо тавре мегӯянд, ягон оила бекамбудӣ намешавад. Семья не без урода, можно так сказать, поэтому там, видимо, вот так вот.